дар Тоҷикистон нахустин ҷоизаи ба номи Муродулло Шерализода бо 2000 сомонӣ ҷоиза ба Муҳиддин Идизода, журналисти тоҷик, супурда шуд. ҷоизаи ба номи ин журналисти фақиди тоҷик ва сардабири Садои мардум соли қабл аз сӯи муассисони медиахолдинги оила таъсис дода шуда буд. ба хотири муайян сохтани соҳибҷоиза озмуне низ ташкил дода шуда буд, ки матлабҳои ширкаткунандагони озмун таҳти унвони 100 сатр аз одаму одамгарӣ дар нашрии Тоҷикистон ба нашр мерасид. қатли ӯ кӯшиши шикастани хома ва андохтани нифоқ дар ҷумҳурӣ буд. куштани ӯ оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон буд. таъсисдиҳандагони ҷоиза мегӯянд, ин ҷоизаи ба номи Шерализода рамзӣ буда ба поси хотири ӯ ва даҳҳо журналистоне, ки дар ҷанги шаҳрвандӣ кушта шуданд, таъсис дода шудааст. ҷоизаи ба номи Муродулло Шерализода минбаъд ҳар сол ба яке аз хабарнигорони тоҷик супурда хоҳад шуд.